Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Идома медиҳем ба ҳал кардани масъалаҳои Маркази миллии тестӣ аз фанни математика. Тести 13-ум. 24 зарби 1,3 тақсими 7,8. 24 зарби 1,3-ро метавонем 13 тақсими 10 нависем. Тақсими 7,8-ро бошад метавонем 78 тақсими 10 нависем. 24 зарби 13 тақсими 10-ро ҳамин тавр менависем, вале 78 тақсими 10-ро чӣ тавре ки мебинед, дар ин ҷо аломати тақсим дорем. Ин аломати тақсимро мо метавонем ба зарб табдил дода, касри баъд аз онро чапа нависем. Яъне 78 тақсими 10-ро метавонем 10 тақсими 78 нависем, агар ки тақсимро мо ба зарб табдил диҳем. Чӣ тавре ки дида истодаед, дар ин ҷо 10 ба 10 ихтисор мешаванд ва чӣ мемонад? 24 зарби 13 тақсими 78. Вале 78-ро дар ин ҷо ман ба воситаи 13 ифода мекунам, яъне дар дохили 78 чанд то 13 ҳаст? Худи 78 ин мешавад 6 зарби 13, чунки ҳозир месанҷем 3 карат 6 18 60. Бале, яъне 78 ин 6 зарби 13 мебошад. 13-ҳо ихтисор мешаванд, мемонад 24 тақсими 6, ки баробар аст ба 4. Ин буд тести 13-ум. Тести 14-умро бинед. 35 зарби 1,4-ро ман менависам 14 тақсими 10, тақсими 9,8-ро бошад менависам 98 тақсими 10. Боз мисли мисоли 13, 35 зарби 14 тақсими 10, тақсимро ба зарб табдил дода, касрро чапа мегардонем 10 тақсими 98. Боз ҳамон хел 10 ба 10 ихтисор мешаванд, мемонад 35 зарби 14 тақсими. Акнун мебинем, ки 98 ба 14 каратӣ ҳаст ё не. 7 карат мерасад, 7 карат 10 70, 4 карат 7 28, 98. Бале, яъне 98-ро менависем, ки 7 зарби 14, яъне худи дар ҷои 98 навистем, ки 7 зарби 14, ва 14 бо 14 ихтисор мешавад. Албатта, ин 35 ба сурат тааллуқ дорад, мо метавонем онро алоҳида нависем, ҳамчун як касри алоҳида, ҳамчун як адади алоҳида, ё ин ки дар сурат нависем. Пас 35 тақсими 7 ин мешавад 5. Ҳозир ман тести якумро, тести якум, ҷавоби тести якуми мо 4 баромад, яъне а. Ҷавоби тести дуюм бошад 5, яъне с. Ҷавоби тести 14-ум се баромад. Акнун мисоли 15. 27 зарби 1,2-ро менависем 12 тақсими 10, тақсими 36-ро менависем тақсими 36, тақсими 3,6-ро менависем тақсими 36 тақсими 10. Яъне дар ҷои 3,6 ман 36 тақсими 10 гузоштам. 27 зарби касри якум бетағйир 12 тақсими 10. Дар ин ҷо тақсимро ба зарб табдил дода, касри дуюмро баръакс менависем 10 тақсими 36. 10 бо 10 ихтисор мешаванд, мемонад 27 зарби 12 тақсими 36. 36 бошад ин 3 зарби 12 мебошад ва 12 бо 12 ҳамин тавр ихтисор мешаванд, мемонад 27 тақсими 3 ва мемонад 9. Яъне ҷавоби тести 15-уми мо ин д мебошад, 9. Тести 16-ум ҳисоб кунед. 10 тақсими 2,5. 2,5-ро менависем 25 тақсими 10 тарҳи 2,6. Албатта, дар мисолҳое ки тақсим ва тарҳ, яъне амалҳои тақсим, зарб, тарҳ, ҷамъ дорем, аввал мо бояд тақсим ва зарбро иҷро кунем. Яъне аввал мо бояд ана ин қисми мисолро ҳал кунем. Яъне аввал мо бояд 10 тақсими 25 тақсими 10-ро иҷро кунем ва чӣ тавре ки мебинед, дар ин ҷо 10 алоҳида аст ва мо метавонем 10-ро ҳамчун 10 тақсими 1 нависем, чунки 10 тақсими 1 худаш мешавад 10. Яъне 10-ро ҳамчун касри 10 тақсими 1 менависем. Пас 10 тақсими 1 ва тақсимро мисли мисолҳои боло зарб ба зарб табдил дода, касри дуюмро менависем, ки чапа менависем 10 тақсими 25. Ва дар ин ҷо бинед, ки мо метавонем ҳангоми зарб кардани касрҳо сурат ва суратро зарб карда, махраҷро бо махраҷ зарб кунем 25, ва ин мешавад 100 тақсими 25, ин мешавад 4. Яъне Ҳоло ин ҷавоби масъала намебошад. Ҳоло мо ана ҳамин касрро ҳисоб кардем, ки 4 баромад ва аз 4 мо бояд, яъне аз ин ҷо 4 тарҳи 2 аз 10 6, яъне мо бояд аз 4 2 аз 10 6-ро тарҳ кунем. Метавонем инро так ба так ҳам анҷом диҳем, 4 тарҳи, ё ки метавонем ба каср гардонем. Метавонем ба каср гардонем. 4 тарҳи 2 аз 10 6-ро метавонем 26 тақсими 10 гӯем ва 4-ро гӯем 4 тақсими 1. Ва ин ҷо махраҷи умумии мо мешавад 10, ба 4 мерасад 10, ба 2 аз 10 6 мерасад 1. Пас мешавад 40 тарҳи 26 тақсими 10. 40 тарҳи 26 ин мешавад 40 тарҳи 26 ин мешавад 14 тақсими 10, ин мешавад 1 аз 10 4. Ё ин ки 4 тарҳи 2 аз 10 6-ро метавонем дигар хел кунем. 4 тарҳи 2 аз 10 6, 2 аз 10 6, яъне так ба так кор кунем. Вале дар ин ҷо 4-ро мо метавонем албатта 4 аз 10 0 гӯем. 4 аз 10 0 гӯем ва дар ин ҷо аз 0 6-ро гирифта наметавонем, як то қарз медиҳем. Аз 10 6-ро мегирем, мешавад 4. Вергул ана михел дар рости ана ҳамон вергулҳои боло қарор мегирад. Дар ин ҷо 4 неу 3 монд. Аз 3 2-ро мегирем, мешавад 1. Боз ана ҳамон 1 аз 10 4. Яъне мо метавонем ҳам ба воситаи каср иҷро кунем, ҳам так ба так иҷро карда ҳамон як ҷавобро ҳосил кунем. Яъне ҷавоби тести 16 мо ин мешавад 3. 1 аз 10 4. Тести 17. 6 тақсими 1 аз 10 5-ро менависем, 15 тақсими 10. Пас баъд тарҳи 1 аз 10 2. 6-ро менависем, 6 тақсими 1, тақсимро зарб карда касрро чапа мегардонем, 10 тақсими 15. Ва дар ин ҷо 6 тақсими 1, чӣ тавре ки дар мисоли бологӣ қайд кардем, 6-ро ба 10 зарб карда 1-ро ба 15 зарб мекунем, ин мешавад 15. 6 кара 10 60 тақсими 15, 60 тақсими 15 ин мешавад 4. Ҷавоби ин қисми масъала 4 баромад. Яъне 4 тарҳи 1 аз 10 2 баробари 4 тарҳи 1 аз 10 2. Боз так ба так агар иҷро кунем, 4 аз 4 1 аз 10 2-ро гирем, бинед мешавад 4 тарҳи 1 аз 10 2. Дар ин ҷо вергул дорем, дар ин ҷо 0 дода метавонем. Аз 10 2-ро гирем, яъне як то қарз медиҳем, аз 10 2-ро мегирем, мешавад 8. Дар ин ҷо 4 неу 3 монд, чунки як то қарз додем. Аз 3 1-ро гирем 2. Ҷавоби мо 2 аз 10 8 мешавад. Яъне ҷавоб 17, ҷавоби тести 17 ин Б. Тести 18-ро бинед. Тести 18-ро бинед ки 8 тақсими 0 аз 10 4-ро мо метавонем 4 тақсими 10 нависем. Тарҳи 1 аз 10 8-ро метавонем 1 аз 10 8-ро ҳамин тавр мемонем, меистад 1 аз 10 8. Ва акнун мо 8 тақсими 4 тақсими 10-ро бояд кор кунем. 8-ро 8 тақсими 1 менависем, тақсимро зарб карда касри дуюмро чапа менависем, 10 тақсими 4. Ва чӣ тавре ки мебинед, дар ин ҷо 80 тақсими 4 мешавад. 80 тақсими 4 ва 80 тақсими 4 албатта 20 мешавад. Ва аз ин 20, яъне дар ин ҷо мо 20 ҳосил кардем, аз ин 20 мо бояд 1 аз 10 8-ро тарҳ кунем. Ин мешавад так ба так кор мекунем, 20 тарҳи 1 аз 10 8. Албатта дар ин ҷо бояд мо аҳамият диҳем, ки ана ҳамин вақте ки мо аз як адади ки аз 10 надорад, яъне 20 адади бутун аст, як адади касриро тарҳ мекунем, яъне 1 аз 10 8-ро, ана он вергул бояд баъд аз дар ин ҷо бинед ки 20 ҳаст, яъне адади бутуни он 1 бутуну 8, адади бутун бояд дар рости адади охирони адади аввалина, яъне 20 қарор гирад. Яъне адади бутуни 1 аз 10 8 мо ин 1 мебошад, ана ҳамон бояд дар рости 0 қарор гирад, аз 10 бошад дар ана ҳамин росте ки мо бояд дар бологӣ аз 10 гузорем. Яъне ин тавр вергулҳо бояд рост ба рост қарор гиранд. Боз ҳам ин тавр аз дар ин ҷо 0 аз 0 8-ро тарҳ карда наметавонем, аз ин 0 ҳам қарз гирифта наметавонем, пас аз ин 2 қарз мегирем. Ҳар дуи инҳо дар ин ҷо 10 мешавад, аз 10 8-ро мегирем, мешавад 2. Дар ин ҷо 9 мемонад. Дар ин ҷо 10 буд, дар асл 9 мемонад. Аз 9 1-ро гирем, 8 мемонад, вергулро мефарорем. Дар ин ҷо 1 монд, 18 аз 10 2. Яъне ҷавоби тести 18 мо ин 18 аз 10 2 ё ин ки Д мебошад. Яъне бинед ки ҳангоми мо қарз додан 20 аз 10 0 тарҳи 1 аз 10 8, вақте ки мо аз ин 2 ба ин 0 қарз додем, Автоматӣ аввал мо бояд аз ин 2 ба ин 0 қарз диҳем, ин 10 мешавад, аз ин 10 як то ба ин медиҳем, 9 мешавад. Худи ин адади дуюмгии мо 9 мешавад, ин бошад мешавад 10 ва ин бошад як то кам шуд мешавад 1. Қимати ифодаро ёбед. Тести 19. 4 тақсими 5 тарҳи 1 тақсими 5 тақсими 2 тақсими 3. Чӣ тавре ки мо дар боло қайд кардем, аввал мо бояд амали тақсимро иҷро кунем. Яъне ана ҳамин қисми касрро мо бояд аввал иҷро кунем. Пас менависем 1 тақсими 5 тақсими 2 тақсими 3-ро менависем зарби 3 тақсими 2. Яъне тақсимро зарб карда касрро чапа мегардонем ва баъд суратро ба сурат, махраҷро ба махраҷ зарб мекунем. Яъне 1 зарби 3 3, 5 зарби 2 10. Ҷавоби ин қисми тести ин қисми мисоли мо 3 тақсими 10 баромад. Акнун менависем 4 тақсими 5 тарҳи ана ҳамин қисм ки баромад 3 тақсими 10. Ва дар ин ҷо мо бояд махраҷи умумии 5 ва 10-ро ёбем. Махраҷи умумии 5 ва 10 яъне як рақами хурдтарине ки ҳам ба 10 ва ҳам ба 5 тақсим шавад. Ва ин албатта 10 мебошад. Ба касри якумгии 2 мерасад, чунки 10 тақсими 5 2 мешавад, ба касри якумгӣ 1 мерасад. 2-ро ба 4 зарб мекунем, 2 карат 4 8, тарҳи 3-ро ба 1, 3 карат 1 3. Аз 8 3-ро гирем мешавад 5, 5 тақсими 10 ин мешавад 0 аз 10 5 ё ин ки 1 тақсими 2. Ва тести 19 ҷавобаш мебаромадааст 0 аз 10 5. Расидем ба тести 20. Қимати ифодаро ёбед. 5 тақсими 6 тарҳи 1 тақсими 6. Тақсимро чӣ тавре ки дида истодед, аввал мо ба зарб табдил медиҳем, зарби 4 тақсими 3, вале касри дуюмро чапа мегардонем. Вақте ки тақсимро ба зарб табдил додем, касри дуюмро чапа мегардонем. Ва чӣ тавре ки мо аллакай гуфтем, бояд амалҳои зарб ва тақсимро аввал иҷро кунем. Яъне ана ҳамин қисми мисолро мо аввал бояд кор кунем. 1 тақсими 6 зарби 4 тақсими 3. Ҳангоми зарби касрҳо чӣ тавре ки аллакай боз гуфтем, суратро ба сурат, махраҷро ба махраҷ зарб кардан лозим аст. Ва 4 тақсими 6 карат 3 18 мешавад ки инро мо ба 2 ихтисор карда метавонем. 4-ро метавонем нависем 2 зарби 2, 18-ро 9 зарби 2. Дар ин ҷо 2 бо 2 ихтисор мешаванд, мемонад 2 тақсими 9. Ва дар ин ҷо давоми мисол мешавад 5 тақсими 6 тарҳи ана ин қисми мисолро мо ҳал кардем ки 2 тақсими 9 баромад, яъне 2 тақсими 9 ва махраҷи умумии 6 ва 9-ро меёбем ки ин 18 мебошад. 18 ҳам ба 6 ва ҳам ба 9 тақсим мешавад. Ба 6 мерасад 3 то, ба 9 мерасад 2 то. Пас 3 карат 5 15, тарҳи 2 карат 2 4. Ин мешавад ки 11 тақсими 18 ва ҷавоби мо Б мебошад. Тести 20. Тести 21. Қимати ифодаро ёбед. 2 тақсими 3 ҷамъи 2 тақсими 3. Тақсиме ки дар ин ҷо мебинед, инро ба зарб табдил дода касри дуюмро чапа менависем 9 тақсими 4. Ва аввал мо зарбро анҷом медиҳем, зарбро иҷро мекунем 2 тақсими 3 зарби 9 тақсими 4. Ва албатта ҳангоми зарби касрҳо сурат ба сурат, махраҷ ба махраҷ зарб мешавад ва 2 зарби 9-ро менависем ки 3 зарби 3 тақсими 3 зарби 4-ро менависем 2 зарби 2. Ва чӣ тавре ки мебинед, 1 то 3 бо 1 то 3, 1 то 2 бо 1 то 2 ихтисор мешавад ва ҷавоби ин қисми мисоли мо, ҷавоби ин қисмаш мешавад 3 тақсими 2. Ва давоми мисол бошад мешавад 2 тақсими 3 ҷамъи 3 тақсими 2 ва махраҷи умумии 3 ва 2 албатта ин мешавад 6. 6 ба 3 мерасад 2 то, ба 2 мерасад 3 то. 2 зарби 2 4 ҷамъи 3 зарби 3 9. 4 ҷамъи 9 мешавад 13. 13 тақсими 6. Бинед ки дар ҷавобҳо мо чунин 13 тақсими 6 надорем, барои ҳамин 13-ро ба 6 тақсим мекунем. Дутоӣ мерасад, 2 то расида 1 бақия мемонад, яъне 2 бутуни 1 тақсими 6. Яъне ҷавоби мо Д будааст. Ҷавоби тести 21. Тести 22. 5 аз 10 8 ҷамъи 34 зарби 1 тақсими 2. Биёед аввал мо ҳамаи ин ададҳоро ба каср ифода мекунем, яъне 5 аз 10 8-ро менависем 58 тақсими 10 ҷамъи 34-ро менависем 34 тақсими 1 зарби 1 тақсими 2-ро ҳамин тавр менависем ва ин қисми масъаларо аввал ҳал кардан лозим аст. Пас менависем 58 тақсими 10 ҷамъи 34 зарби 1 34 тақсими 1 зарби 2 2. 34 зарби тақсими 2 албатта 17 мешавад. Яъне мо метавонем дар ин ҷо дар ҷои 34 тақсими 2 17 нависем ё ин ки ба шакли каср ин мешавад 17 тақсими 1. Махраҷи умумии 10 ва 1, махраҷи умумии инҳо ин албатта ба 10 баробар аст. Ба ин ҷо мерасад 10, ба ин ҷо мерасад 1. Пас 58 ҷамъи 17 зарби 10. 17 зарби 10 ин мешавад 170. 58 ҷамъи 170 ин мешавад 228. 228 тақсими 10 ин мешавад 22 аз 10 8. Яъне ҳангоми тақсим кардан ба 10 ана ҳамон адад танҳо як вергул мегирад, пеш аз рақами охиронаш вергул мегирад, тамом. Агар 0 дошта бошад, он 0-ро мепартоем, вале дар ин ҷо 228 0 надошт, пеш аз 8 вергул гузоштем. Акнун 18 аз 10 3 тарҳи 27 зарби 2 тақсими 3. Дар ин ҷо бинед 27 бутуну 2 тақсими 3 нест. Дар ин ҷо 27 зарби 2 тақсими 3 аст. Барои ҳамин аҳамият додан лозим аст. 183-ро менависем, 18 аз 10 3-ро менависем, 183 тақсими 10 тарҳи 27-ро менависем, 27 тақсими 1 зарби 2 тақсими 3, ки дар ин ҷо дар ҷои 27 мо метавонем нависем 9 зарби 9 зарби 3 зарби 2 тақсими дар ин ҷо 1 зарби 3 дорем. Яъне 3 ба 3 ихтисор шуд, 9 зарби 2 18 тақсими 1 18 монд. Ё 18 ё 18 тақсими 1 фарқ надорад. Дар ин ҷо идома медиҳем. Биёед дар ин ҷо идома диҳем. 183 тақсими 10 тарҳи 18 тақсими 10. 18 тақсими 1. Чунки дар ин ҷо ҷавоби мо 18 баромад, онро дар шакли каср 18 тақсими 1 навистан мумкин аст. Боз махраҷи умумӣ 10 мешавад, ба ин яке ки дар поён дорем 10 то мерасад, ба худаш бошад 1 то. 183 тарҳи 10 зарби 18, яъне 180. Ин мешавад 3, аз 183 180-ро гирем мешавад 3 тақсими 10. Ин мешавад 0 аз 10 3. Яъне ҷавоби тести 23 мешудааст 0 аз 10 3. Ҷавоби тест мегузарем ба ҳалли тести 24. 25 аз 10 4 тарҳи 24 зарби 3 тақсими 4. 25 аз 10 4-ро менависем 254 тақсими 10 тарҳи 24 зарби 3 тақсими 4-ро дарҳол менависем ки 24 зарби 3 тақсими 4. Яъне 24-е ки дар он ҷо дар алоҳидагӣ қарор дорад, мо онро дарҳол дар сурат зарб карда метавонем. 24 зарби 3 тақсими 4 ва дар ҷои 24 мо чӣ тавр биёед 254 тақсими 10-ро ҳамин тавр менависем. Тарҳи 24-ро менависем 6 зарби 4 зарби 3 тақсими 4. 4 ба 4 ихтисор мешавад, мемонад 254 тақсими 10. Дар ин ҷо 4 ба 4 ихтисор шуд, дар поён 1 монд. Тарҳи 6 зарби 3 18 тақсими 1. Боз ҳамин тавр махраҷи умумии мо мешавад 10. Дар боло дорем 254, ба ин ҷо расид 10 то. Яъне тарҳи 180. Аз 254 180-ро гирем, 20 то аз ин ҷо, 54 то аз он ҷо, яъне 74. 74 тақсими 10 ин мешудааст 7 аз 10 4. Ҷавоби тести 24-уми мо будааст С. Ҷавоби тести 25. Ҳалли тести 25. 14 тақсимро боз зарб карда касрро чапа менависем. 9 тақсими 7 тарҳи 12 аз 10 2-ро менависем 122 тақсими 10. 122 тақсими 10 ва идома медиҳем. Чӣ тавре ки мо аллакай қайд кардем, мо метавонем 14-ро дарҳол ба 9 зарб карда дар сурат нависем. Яъне 14 зарби 9 тақсими 7 тарҳи 122 тақсими 10 ва 14-ро бошад менависем 7 зарби 2. Дар ҷои 14 менависем 7 зарби 2 зарби 9 тақсими 7 тарҳи 122 тақсими 10 баробарӣ. Дар ин ҷо бинед, ки 7 ба 7 ихтисор мешавад, дар ин поён 1 мемонад, 2 зарби 9 мешавад 18, 18 тақсими 1, тарҳи 122 тақсими 10. Махраҷи умумиамон боз ҳамон 10 мешавад, ба ин ҷо 10 мерасад, пас мешавад 180 тарҳи 122. Аз 180 122-ро гирем, мешавад 58. Бале, 58 тақсими 10 ин мешавад 5 аз 10 8. Яъне ҷавоби тести 25 мо ин Д будааст. Мегузарем ба тести 26. 15 тақсими 5 тақсими 7, тақсимро боз ба зарб менависем, 7 тақсими 5, касрро бошад чапа менависем. Тарҳи 2 аз 10 1-ро боз 21 тақсими 10 менависем. Баробари 15-ро ба сурат зарб мекунем, 15 зарби 7 тақсими 5, тарҳи 21 тақсими 10. Ва 15-ро менависем 3 зарби 5 зарби 7 тақсими 5, тарҳи 21 тақсими 10. Ва дар ин ҷо 5 ба 5 ихтисор мешавад, дар ин ҷо 1 мемонад дар ҷои 5, яъне 3 зарби 7 ин мешавад 3 карат 7, 21 тақсими 1, тарҳи 21 тақсими 10. Махраҷи умумиамон боз ҳамон 10 мешавад, ба ин ҷо 10, ба ин ҷо 1 мерасад, пас мешавад 210 тарҳи 21 тақсими 10. Аз 210 21-ро гирем, аввал 20-ро мегирем, мешавад 190, 189 тақсими 10. Ин мешавад 18 аз 10 9, ки аллакай дар ҷавоб мо мебинем. Ҷавоб С. Тести 27-ум 33 боз ҳамон хел 3 тақсими 11-ро менависам, 11 тақсими 3, тарҳи 121-ро 12 аз 1-ро менависам, 121 тақсими 10 баробари 33 зарби 11. Аллакай ман дар ҷои 33 менависам 3 зарби 11, 3 зарби 11 ва инро ба сурат ба 11 зарб карда дар поён 3-ро ҳамин тавр бетағйир мегузорем. Тарҳи 121 тақсими 10, 3 бо ин 3 ихтисор мешавад, мемонад 11 зарби 11, ки 11 зарби 11 ин худ 121 мешавад ва дар ин поён 1 дорем. 121 тақсими 1, тарҳи 121 тақсими 10 баробари махраҷи умумиамон 10 мешавад, ба ин ҷо 10 мерасад, ба ин ҷо 1. 1210 тарҳи 121 тақсими 10. Аз 1210 121-ро мегирем, аз 210 121-ро гирем, аввал 100-ро мегирем 110, баъд 20-ро мегирем 90, баъд 1-ро мегирем 89, яъне 1089 тақсими 10. Ҷавоби мо мешудааст 108 аз 10 9. Чӣ тавре ки дар боло қайд кардем, ҳангоми тақсим ба 10 ана ҳамин рақаме ки дар боло қарор дорад, агар 0 надошта бошад дар охираш 1 вергул мегирад аз охир. 28-ум дар ҷои холӣ кадом ададро навиштан лозим аст? Дар ин ҷо кадом ададро нависем, яъне x номаълум. Ана ҳамин ададро мо бояд ёбем. Биёед аввал ин тарафи касрро мебинем, ки махраҷи умумӣ бояд мо ин тарафи касрро албатта 3 тақсими 5 ҷамъи 7 тақсими 9-ро кор карда бинем. Ва махраҷи умумии 5 9 ин мешавад 45, ба ин ҷо мерасад 9, ба ин ҷо мерасад 5. Пас 9 зарби 3 ин мешавад 27, ҷамъи 7 зарби 5 мешавад 35. 27 ҷамъи 35 мешудааст 27 ҷамъи 35 мешавад 50, боз 7 ҷамъи 5 12, 62, яъне 62 тақсими 45. Яъне бинед, ки дар ин тараф мо дорем 62 тақсими 45 баробари дар ин ҷо бояд чанд дошта бошем? Ҷои холӣ тақсими 45. Ва дар ин ҷо мебинед, ки касрҳо, агар касрҳо махраҷи онҳо баробар бошанд, пас бояд сурати онҳо низ баробар бошад. Яъне дар ҷои ана ҳамон адади номаълум мо бояд 62 гузорем. Пас ҷавоби тести 28-ум ин мешудааст 62. Дар ҷои холӣ кадом ададро? Ин ҳам мисли мисоли бологӣ 7 тақсими 3 тарҳ мешавад аз 3 тақсими 7. Махраҷи умумии 3 ва 7 21 мешавад ва дар ин ҷо мерасад 7 то, дар ин ҷо мерасад 3 то. Яъне 7 зарби 7 49, тарҳи 3 карат 3 9. 49 тарҳи 9 ин мешавад 40 тақсими 21. Дар ин ҷо бинед, ки дар тарафи чапи баробарӣ дорем 40 тақсими 21, ки мо онро ҳозир кор кардем, яъне дар ҷои инҳо дорем 40 тақсими 21 баробари адади номаълум тақсими 21. Ва албатта, ки агар махраҷи касрҳо ба ҳам баробар бошанд, сурати онҳо низ ба ҳам баробар аст, яъне адади номаълуми мо ин 40 мебошад. Мегузарем ба тести 30. Дар ҷои холӣ кадом ададро навиштан мумкин аст, ки баробарӣ дуруст шавад? Яъне 8 тақсими 3 ҷамъи 1 тақсими 5. Боз ҳамон хел, махраҷи умумии 3 ва 5 ин мешавад 15, ба ин ҷо мерасад 5, ба ин ҷо мерасад 3. 5 зарби 8 40, ҷамъи 1 зарби 3 3, 40 ҷамъи 3 43 тақсими 15. Дар ин ҷо дорем 43 тақсими 15, дар ин ҷо ҳам бояд дошта бошем 43 тақсими 15. Пас дар ин ҷо ҷавоб 43 мешавад. Ин буд тести 30-юм.